фаъолони гурӯҳи 24 мегӯянд ду узви боздоштшудаи ин созмон дар Туркия дар муҳлати 3 моҳ ва дар ҷараёни таҳқиқи иттиҳоми зидди онҳо дар боздошт мемонанд. Бо қарори додгоҳ дар ҳамин муҳлат истирдоди онҳо ба Тоҷикистон манъ мешавад. Дар ин бора ба Радиои Озодӣ Сайдали Ашуров, сухангӯи гурӯҳи 24 хабар дод. Ашуров гуфт, ки бар асоси ҳукми додгоҳ аз рӯзи 21 март Суҳроби Зафар, раҳбари гурӯҳи 24 ва Насим Шарипов, як фаъоли ин созмон, дар боздошт мемонанд ва мақомоти тафтишотии Туркия дар ин муддат таҳқиқи дурустии иттиҳоми зидди онҳо пешгузошташуда дар ин кишварро мавриди санҷиш қарор медиҳанд. Ду узви созмоне, ки худро мухолифи ҳукумати Тоҷикистон меномаду дар қаламрави ин кишвар экстремистӣ ва мамнӯъ эълон шудааст, рӯзи 19 март аз дохили манзили зисташон дар Истанбул боздошт шуданд. хабари адами истирдоди аъзои гурӯҳи 24-ро ба Радиои Озодӣ муҳаққиқи Осиёи марказӣ дар созмони Human Rights Watch Стив Свердлов ҳам рӯзи 23 март тасдиқ кард. Дар қарори додгоҳи конститутсионии Туркия бо имзои додрас Энгин Йилдирим гуфта шудааст, ки тасмими боздошта шудани ҷараёни истирдоди ин ду шаҳрванди Тоҷикистон ба хотири таҳқиқи қазия гирифта шуда барои омӯзиши ин парванда маълумот ва санади бештар тақозо мешавад. ҷараёни истирдод метавонад паёмадҳои номатлубе ба бор орад ва ба хотири омӯзиши қазия тасмим шуд ба таври муваққатӣ истирдоди онҳо ба кишварашон боздошта шавад, омадааст дар қарори додгоҳ. дар ҳамин ҳол мақомоти тоҷик мегӯянд ҳеҷ иттилоъе дар бораи боздошти шаҳрвандони Тоҷикистон дар Туркия надоранд. аз ҷумла дар сафорати Тоҷикистон дар Анкара рӯзи 21 март ба Радиои Озодӣ гуфтанд, танҳо баъди муроҷиати сохторҳои давлати Туркия ва ё худи боздоштшудаҳо сафорати Тоҷикистон дар бораи дастгир шудани шаҳрвандонаш хабар меёбад. пеш аз ин вазорати дохилаи Тоҷикистон ҳам гуфта буд, ки дар бораи ин ҳодиса аз матбуот хабар ёфта дурустии ин хабарро тасдиқ кардан наметавонад. дар ҳамин ҳол Сайдали Ашуров дар суҳбат бо Радиои Озодӣ изҳори умедворӣ кард, ки ҳукумати Туркия бо назардошти сиёсӣ будани иттиҳомоти ин ду нафар дар ниҳоят Суҳроби Зафар ва Насим Шариповро озод мекунад. ба гуфтаи Ашуров тавре ба Меҳрубон Сатторов дар Москав гуфтанд, ба Суҳроби Зафар ва Насим Шарипов ҳам гуфта шуд, ки як далели боздошти онҳо вуҷуди исмашон дар рӯйхати афроди алоқаманд ба терроризм аст, ки аз ҷониби Бонки Миллии Тоҷикистон таҳия шудааст. ба ин феҳрист, ки аз тарафи Департаменти мониторинги молиявии Бонки Миллӣ таҳия шуд, 1372 шаҳрванди Тоҷикистон шомил шуданд. дар ин феҳрист инчунин исми Муҳиддин Кабирӣ, раиси ҳизби дар Тоҷикистон Мамнӯи Наҳзати Исломӣ, рӯзноманигори мунаққиди ҳукумат Додоҷони Атовулло, фаъоли фейсбуки Саид Юнуси Истарафшанӣ ва бисёр дигарҳо мебошад.